ҳукумати Тоҷикистон қарор кардааст то 21-умин солгарди имзои соҳишномаи сулҳ ё ҷашни ваҳдат дар шаҳри Конибодом баргузор шавад. Мақомот мегӯянд интихоби Конибодом ба ҳайси минтақаи назди сарҳадӣ ба Ӯзбекистон рамзӣ аст. Шаҳри Конибодом дар соле ба ҳайси минтақаи мизбони ҷашни ваҳдати ҷумҳуриявӣ интихоб шуд, ки муносибати Тоҷикистон Ӯзбекистон пас аз солҳо беҳбуд ёфт. Асрорхон Ғуфронзода, муовини раиси шаҳри Конибодом, рӯзи 18 апрел дар суҳбат ба радиозодӣ гуфт, дар ҷашни ваҳдати миллӣ Эмомалӣ Раҳмон, раиси ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳамчунин меҳмонон аз ҳамсояи кишвари Ӯзбекистон низ иштирок мекунанд. Ба қабли ин масъули ҳукумати Конибодом дар назар аст, ки бо иштироки раиси ҷумҳур майдони Шоҳ Исмоили Сомонӣ бо парчами 40 метра, бинои достиёни шаҳр ва қисмати якуми роҳи Конибодом Исфара ба истифода дода шавад. Ҳамчунин ба қавли Асрорхон Ғуфронзода, дар остонаи ҷашни ваҳдат шабакаи таъмини пурраи аҳолии Конибодом бо бинӯшокӣ низ мавриди баҳрабардорӣ қарор мегирад. Дар ҳукумати шаҳри Конибодом ба радиозодӣ гуфтанд, омодагиҳо барои ҷашни ваҳдати ҷумҳуриявӣ тоза шурӯъ шудааст. Дар назар аст, ки ҷашни асосӣ рӯзи 27 март дар варзишгоҳи марказии ин шаҳр доир гардад. Дар соли равон Конибодом дуюмин минтақаи ҳаммарз ба Ӯзбекистон мебошад, ки ҷашнҳои асосии ҷумҳуриявӣ дар он баргузор мешавад. Соли равон ҷашни Наврӯзи асосии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакен, минтақаи дигари ҳаммарз ба Ӯзбекистон доир шуда буд.